ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. чемпиони UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра дар суханҳои Ҷастин Гейҷ ҷавоб дод. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. Гейҷи мегӯяд ки ман дар муҳорибаҳои калон рӯҳан таслим мешавам, аммо дар муҳориба зидди Майкл Чендлер маро ба нокдаун рой кард ва дар давоми 3 дақиқа ӯ кори худро ба анҷом расонда ва маро фавран шикаст дода натавонист. вақте ки ман Чендлерро ба нокдаун рой кардам, аллакай баъди якчанд сония ӯ беҳуш буд. шумо ҳаматон охирон муҳорибаи Гейҷиро диден. баромади ӯ дар муҳориба зидди Ҳабиб Нурмагомедов аз ҳама бадтарин муҳорибае буд ки ман дида будам. ӯ дар он ҷо мурд. Ҷастин аллакай дар охири якам раунд хаста шуд, гуфтааст Оливейра. хотиррасон мекунем ки Чарлз Оливейра муҳорибаи навбатии худро зидди Дастин Порье рӯзи 11 декабр дар турнири UFC 269 мегзарона. аз Ҷастин Гейҷ боша муҳорибаи навбатии худро зидди Майкл Чендлер рӯзи 7 ноябр дар турнири UFC 268 хоҳад гузаронд. яке аз менеҷерҳои машҳури ҷаҳон Али Абдулазиз гуфт ки Ҳамзат Чимаев аз Ҳабиб Нурмагомедов бахшиш пурсид. мо ҳамамон мусалмон ва бародарем ва бояд қайд кард ки Ҳамзат ҳоло хеле ҷавон аст ва роҳи худро дар варзиш танҳо оғоз карда истодааст. ман ӯро хеле хуб мешиносам. ӯ ҷавони хуб аст, аммо бисёри одамон суханҳои ӯро ҳамчун дашном қабул карданд ва ба Ҳамзат 3 моҳ лозим шуд ки барои ин суханҳои худ бахшиш пурса. ман ӯро боз ҳам зиёдтар эҳтиром кардам, чунки медонам ки барои ҷангуваро бахшиш пурсидан чанд қадар мушкил аст, аммо ман медонистам ки ӯ рафтори дуруст кард. Ҳабиб барои ӯ ба монанди бародари калонияш аст. Ҳамзат ҳамаи хатогиҳои худро ислоҳ карда аз Ҳабиб бахшиш пурсид ва бахшиши ӯ қабул шуд, гуфтааст Абдулазиз. хотиррасон мекунем ки моҳи майи ҳамин сол Ҳамзат Чимаев гуфта буд ки Ҳабиб Нурмагомедовро медаронам агар ки ӯ ин чиза хоҳад, ва чӣ хеле ки мебинем онҳо ин корро ҳал карданд. ҳамчунин хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев муҳорибаи навбатии худро аллакай рӯзи 3 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 267 зидди варзигари хитоӣ Ли Ҷинглиан мегузаронад. яке аз варзигарони маъруфи тоҷик, финалисти Гран-при PFL Лоиқ Раҷабов ба ҳамаи мухлисони худ ва ҳаводорони муҳорибаҳои омехта муроҷиат карда дар саҳифаи инстаграми худ чунин навишт: салом ба ҳама. рӯзи 27 октябр ман дар финали PFL барои унвони чемпионии вазни сабук муҳориба мегзаронам. бо шудӣ ба шумо хабар мерасонам ки муҳориба бо ҳузури мухлисон мегзарад. барои ҳамин мухлисони худро дар трибунҳо интизор мешам. финал дар Амрико, штатаи Флорида баргузор мегардад, навиштааст Раҷабов. ва дӯстон, шахсоне ки дар Амрико, дар штатаи Флорида ё дар наздиктарин штатаҳо қарор дорен ва имконият дошта бошед, марҳамат, метавонед чипта харида Лоиқро дастгирӣ кунед. мо боша ба Лоиқ дар ин муҳорибаи хеле муҳим омодагии хуб ва ғалабаи дурахшон хоҳонем. хотиррасон мекунем ки финали PFL ба вақти Амрико рӯзи 27 октябр баргузор мегардад, а ба вақти Москва ва Душанбе боша рӯзи 28. рақиби Лоиқ Раҷабов варзигари бразилӣ Рауш Манфио хоҳад шуд. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман фикр ақидоатонро нависен, дар канал обуна шавен то бозид хонаободу сарбаланд бошед.